бисмиллаҳир-раҳманир-раҳим. Ассалому алайкум, бародарони қанду наботум, зиндаву сарбуланд бошед. рӯзи Саидул-айёмро ба тамоми мардуми сарбаланди тоҷикистони азиз табрику таҳният мегӯям ва хоҳони он ҳастам, дуо мекунем ки Худо меҳрубон ба ҳамаи мо умри дароз, тани саҳат, мағзи солим, хушиҳои зиндагӣ насиби рӯзии ҳамаи мову шумо бигардонад. Аллоҳу акбар. ва муроҷиате дорам дар ин рӯзи Саидул-айём ба он ноҷавонмардое ки комментарҳои қабеҳ менависен. Ой бародарони қандам, оё ман нисбати шумо ягон гапҳои қабеҳ мегӯм, дар шахсияти шумо мерасам? Шумо барои чӣ нисбати бобоҳо, нисбати шахсан ман ин қадар нафрат мекунед, ин қадар маломат мекунед? Ой бародаро, битарсен аз он рӯзи растохез, аз он рӯзи ҳисоби китоб. Ҳазорон корвон рафтанду дав-дав, ҳанӯз ҳам ин сагҳо мекунанд ав-ав. Ман ба шахсияти шумо расиданӣ нестам ва гуфтанӣ ҳастем ки мартабаи анами сагҳо